Касе ватанро дӯст надорад, ӯ имон надорад. Бачам окан соли панҷум, 5 апрелда баъд аскари дараст. Украинада город Запорожье. Ҳазорро бачам ҳозир зинда, як бардагӣ кагай, чор бачам, ду духтарам зинда ҳаётан. Акси наибинам аз зинда бачам, яне чандтаи дорам дига ҳаст. Ман ҳавосу чишмом набинам, нафаҳмам, на одам шидем, калон шидем, шорикор шидем. Колхоз Сталин гуфтам, ховалинда шолиобдор буду. Бачам то 50 синти шолира мегирифт, 100 синтира мегирифтем. Ин омад раҷо купилен, мо райони Фархор омадем, колхоз ола Москва мегуфтанд. Баъд коммунизм, ай коммунизм барҳам хӯрд, совхозӣ шид. Замони ҳозир бача мегӯм, ки Парвардигор амидор хоршон накунаву баракат дар касб коршону аки чизе давлат қонуну қоида дорад, ба ҳамон қонуну қоида давлат итоат кунад, кор кунад.